Биё, дар Тоҷикистони зебо Ҳоҷӣ соҳиб якум касест, ки устоди ҳамаи мусиқист. Ино фарзандшон ҳастанд. Ҳам дар ин рӯзо ба хайр боз аз ҳаҷ омаданд. Мо як табрикотшон омадем. Баъд ягон бор тор кор мешавад, ҳоҷӣ соҳиб сохти, ҳоҷӣ соҳиб ҳам мегирем ку бинед, имрошона бинем, ҳана ҳама чиза соз мекунанд. Хонда равӣ. Дар намозам хамияб рӯи ту ба ёд омад, дар намозам хамияб рӯи ту ба ёд омад, ҳолати рафт ки робе ба фарёд омад, ҳолати рафт ки меро ба фарёд омада. Ҳамроҳи ҳоҷӣ соҳибо як ба ёд буд ва ёдгор гирифтем. Ҳоҷӣ Малик, зинда Бале, бошед. Бале. Саломат бошед. Бале, ёдгор ҳамроҳи ҳоҷӣ соҳиб. Саломат бошед. Саломат бошӣ, ҳоҷӣ соҳиб, худо каматон Саломат. накунад. Саломат. Саломат бошӣ, ҳоҷӣ соҳиб. Бахайр. Ҳоҷӣ соҳиб. Хуш омадед. Саломат бошӣ. Инам мафтун соҳиб. Саломат бошед, соҳиб.